вақтҳои охир бисёр бачаҳо шикоят карданд, ки телефонамонро нав мекунем, баъзан ватсапро удалид мекунем ва аз нав регистратсия карданӣ мешавем, лекин ба телефон парол намеояд. Якчанд роҳашро пайдо кардан. Дар имрӯза видео бошад як роҳи осон ва оддиашро нишон медиҳам, ки ҳангоми регистратсияи ватсап ба шумо ҳатман парол меояд. Видеоро класс монед, то ин ки гум нашавад. Марҳамат, тамошо кунед. мо ҳам аввал хостем санҷем. Дар ҳақиқат SMS наомад. баъдан VPN-и телефонро фаъол кардем. агар дар телефонатон VPN набошад, ҳатман даромада скачат кунед ва VPN-ро гиронед. баъдан ба WhatsApp дароед ва регистратсия кунед, ки дар ин сурат ба сим-картаи шумо SMS меояд. инчунин ҳангоми регистратсия кардан ба баланси ҳамон сим-карта аҳамият диҳед. агар баланс 0 ё ин ки қарздор бошад, дар ин сурат ҳам SMS намеояд. дар ин ҷо авиакассаи мо. агар барои шумо билетҳои самолёт бо нархҳои дастрас лозим бошад, марҳамат, муроҷиат кунед.